Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ман. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ боша. Хостум барои шумо тарзи тайёр намудани мидови 10 тухмаро нишон диҳам. Мидове ки дар духовкаҳои калон мехоҳед бипазен ва рецепте ки миқдораш бисёрай барои шумо ман нишон медиҳам. Мидовие ки бо нишон додагӣ будам пештар майдатар буд. Хостум ки 10 тухмаро нишон диҳам. Пешакӣ 10 тухма мегирем, шикаста тайёр мемонем ки вақте ки дар дег тайёр кардастем аллакай ба мо тайёр бояд боша ки баъд дер мешава барое ки то мешканем ята тухм мепаза дар дег. Баъд 300 грамм шакар дар корай, асал дар корай. Асала бинед чанд қадарай. Амҷа 200 грамм ҳастай дӯстони азиз. Қариб 1 пиёла ҳай. Баъд орда ба чашма нигоҳ мекунам, намедонам тақрибан шуд, фақат ба чашм нигоҳ мекунам ки камта сахттар шуд, бас мекунам духтанша. Равған 1 пиёла ҳай. 1 пиёлаи инам хали. Инам инамуд пиёла ҳай. Пас таяни ба ҳамин рецепт ёмка мекунам. 1 пиёла равған ай. Тамом. 1 пачка разрихли тел. Мо шурӯъ мекунем, бо ҳамроҳи мо бошен то охири навора. Дар плита ма тайёр кардастам дӯстони азиз. Шумо метавонед дар газ боша, фарқ надора. Дар дег ҳатман мекунем ё каструли ғафс боша. Анам хел асала меандозем. Баъд 1 қошуқ сода мекобем. Камтар мекобем 3-4 дақиқа то сирх шиданша. Анам хел сирхак меша, худаш маълумай. Камтар хали бӯи хушрӯ мебурора, бӯи асали ки дар месӯзонимша, як хел бӯи ки мидови торт, барои чӣ мегӯянд торти асали, ҳам хел бӯ дора, беҳад хушрӯвай. Барои ҳамун месӯзонимша, меша ки хали сафедча кунед. Лекин ки вақте ки сӯзондед, бо рангаш дигартар мешава. Анам хел мешава бисёри. Баъд хали сирх намекунем. Ана меандозем равғана аввал. Таги плитамона мекушем. Анами момента ман мекушам таги плитара. Шакара андохтам, тухма андохтам мековам, барое ки тухмо напаза. Вақте ки гирён боша, бо гармтар шудан мегирад, тез тухм мепаза. Анами момента ман куштам, ба ҳамун таспи плита ман кофтам, ба сраза гирифтам аз болош. Анамҷа гирифтам уже, бинед, намемонам бисёр беста дар болои плита. Газам боша, сраза кушем, ба ҳамун гармиш кобен мешава. Иҷода орда бо элакча ҳатман бехта анам хел ҳамроҳ мекунем. 1 пачка разрихли тел. Вақте ки ам хел ҳамроҳ кардем дӯстони азизи ман, орда анам хел ба чашм мебинем. Фақат шумо тамошо кунед ки ман ҳамашам хел айсарш то охирша нишон додагиам. Торти бо баракатай, торти беҳад калон мешава барои оилаи калон. Анам хел орда андохтан мегирем, мебинем. На сусти бад меша, на сахти бад. Худаш маълумай. Баъд дӯстони азиз, якта хоҳиш буд аз подписчики ма, ягон ами тортои бо баракати калон бикунед. Анами хел торти калони хушрӯи ки ами 10 кило ҳаста, торт калонай. Ҳам вазбин буд. Як қошуқи ба қувват қатӣ биковен ки қошуқҳои ҳархела қатӣ намешавад. Қошуқҳои ғавси хушрӯан кунам хали қатира ё ягон хел лапаткаҳои оҳаниёи сахтак боша, кавлесчои майда ки сахтак ба ҳам хали биковен, ба венчикам намешава, зури венчикам намераса ида. Барои хамирай камтар вазбин кофтанаш қинай вазбинай, баъд чӣ меша, мешкана венчик. Ина дӯстони азиз, ам кавлези қошуқати гуфтум чен кунам. Баъд сустиша бинед чанд қай. Агар иро ҳози ман халаделник дамонам, ҳози худаш кухни хунукай. Ман тирезара кушодагиам. Ҳавои мо беҳад хунукай. минуси 30 чанд градус буд, 37 буд, ҳози хай минуси 25 шудай. Камтар хай бо гармтар шудай. Анами тирезара ки кушом, кухни 1 минут дар ранги халаделник мешава. Тестара ядатуша мепазӣ, аллакай сахт шудан мегира, барое ки хунук шава, теста сахтарак мешава. Якмиш сусти бадай орча бисёртар кардам. Баъд дигароша бо орча камтар мекунам, барое ки уже сахт шуд. Ана халаделник да бимонед. Мемонед 1 соат места, баъд мегирем хамира,
сахта ки хушрӯ мешава. Сахт як бад нем ҳами хеле ки дастонда намечаспа. иҳози ба орд тунук мекунем, орд қати хушрӯтарай. Роған қати ҳамеша тунук кунем, лекин орд бо нахстарай. Бо то орд қати абъёмуш хушрӯ мешава. ина дӯстони азиз, ман аз листам калонтар кардагиён, баъд лавакоша рост мекунам, мебурам. ина якумша пухтем духовкаи гармда дар мобайн мондам, 250 градусда ман мондам. анам хе тефлонови бумага дорум, як роҳати ҷонай дӯстони азиз. Мешӯи истифода мебари, ина медовира мекунӣ, ҳам хе сраза сниматш мекунем. Дута дорум, хай кай ки равам, як ами парай дутага мехарам, то безиб шиданша. ина дӯстони азизи ман дута, сета, чорта, панҷта, 6 қабат шдаги. ина қабатоша бинед. 6 қабатай. Бо якта ними дигаҳай. Ура барои крошка гуфтам, барои айбаруш камакӣ мебурам, ки торт майда нашавад. Торт ба лист яктай. Дарозии листи ма 33 ай. хеле калон шдаги. ира крем кунӣ 10 кило мешавад. уже худш хеле вазбина. бо 1 кило крема дарӣ мекунӣ 10 кило торт мешавад. торти беҳадия, торти калоне ки барои маъракаву тӯю ид оилаи бисёрида беҳад нағзай ҳамада мерасона торт. баъд свечаам бинед нормальни хеле. сирхчае ки кардем чихе сирх буд, баъде ки ордохтем свеч дигар шуд. анам хе мешавад. камтараки анам хел буридамша, ҷое ки камтар зиёд кам буд, барое ки бо крошка ростш мекунам, ягон ҷош маълум намешавад. модарони меҳрубон, занҳои азиз, ҳамаро ба кор даъват мекунам. ба группаи ҳамин хоҳараки ма директори Фаберлик шудагиянд, мехоҳанд ки бо ҳамроҳи шумо кор кунанд. касе ки ҳавас дора, шавқ дора ки дар хона нишаста кори худша пеш бара, бекориёша беҳуда нагзарона ва бо ба як маблағ биёра шавҳари худро ёрдам куна. ин гӯё як пешравӣ дар зиндагӣ мешавад. шавҳарҳои худмона ёрдам кунем. ҳатман бо иҷозати шавҳар бо дигарай баракати кор дигар мешавад. шумо метавонед дар компания Фаберлик кор кунед. компания беҳтаринай. агар ки нағз намебуд 25 сол пешравӣ намекардак. 25 сол шудае ки фаъолият дора компания Фаберлик. беҳтаринай. тамоми занҳои мо муваффақ шуда кор кардестиянд. шумо ҳам метавонед биёед дар группаи хоҳараки ман. номерош дар рӯи экранай нависен. тамоми нозукиҳои корро барои шумо мефаҳмонад. чӣ секрети дора, чӣ корое ки мисол шумо бояд кунед, ба званиёи баланд биравен, барои шумо мефаҳмонад. маош мегирем, плюси вай бонус мегирем. дӯстони азиз, ҳеҷ вақт гапи ягон каса гӯш накунед. ҳамеша ба пеш ҳаракат кунед. худованд гуфтааст аз ман баракат, аз шумо ҳаракат шумо кунед, баракатша аллоҳ метия. барои ҳамун занҳо нависе номерои ҳамин хоҳараки мада дар рӯи экранай маслиҳат кунед. ҳамаи нозукиёшонам мефаҳмонанд. группашон қати як структура месозен, кор мекунед, беҳтарин мешавад. вақта дар ин зимистон дар хона нишаста беҳуда нагзаронед. ягон кори худтона кунед, машғул шавед, бо метавонед дар компания кор кунед. дӯстони азизи ман, рекламаро нагзаронда тамошо кунед. ҳама меҳнатҳои ман барои шумоай. лайка фаромӯш накунед. касе обуна шудагӣ нест, обуна шавен, дастгирӣ кунед. иншоалло наворои нағз барои шумо тайёр мекунам. анамиҷада сливочни маска гирифтагиам. бинед 250 грамм маскаи нағз боша, ки барое ки мебара меган дар ҳарорати хона мондагиай, мулоимак шудагиай. баъзе маскаҳое ҳаст ки фоизнокиш камай, баъд мебара у вақт. ҷада фоизнокиш баландай, хушрӯай маскаи гирифтаги ма. баъд заварное крем. заварное ҳама медонанд. ман заварное оддӣ кардагим дӯстони азиз. 1 литр шир, 7 қошуқ орд, 250 грамм шакар ва 1 стакани калон пур шакарай. тамом дар болои плита шири хунука орд андохтам, шакар андохтам, кофтаан гирифтам. ягон чӣ дига надохтам. дига хехали заварное мекардам, меандохтам
кукурузник крахмал, тухм ягон чи ишда наандохтам. Обични заварное пешина кардам, мисли тортои мидови қадима. Ана михел тайёр кардам заварноиша. Баъд якам хел қитии баночка сгушёни молоко. вақте ки маскара задем, маска мумкин нағз боша, баъд як қошуқ заварнои крема меандозем. Заварное ки хунук шудагиай. баъд хунуке ки халаденинг не дӯстони азиз, дар ҳарорати хона мебара. баъд маска хунуки бад боша. анам хел ҳарорати хона да истодагӣ ҳамаш мувофиқ боша. сугушони молокошам, маскашам, заварноишам ҳамаш як температура дошта бошанд. анам хел болои торда 6 қошуқборӣ мемонем. ба лопатка мондум, и бо хубтарай ҳамаи ҷоша ровнӣ мекунам ба лопатка. анам қайшава кремаш нормални хушрӯ мебӯя. ами зволое ки ма пухтам да торти мидови на он қадар ғавси бадан нормалниан. барое ки ғавси бад боша, вақте ки мидови крема кашид якбора ғавс меша. торти мидовида хеле бадхӯр мешавада. ғавс кремора мекаша, ба кремш кам метова. вақте ки тунукак пухтаем, крем мекунем, баъд хушрӯ мебӯя, нормални мебӯя коржош. анам хел коржеке ки ним пухта будам последни, вай коржама барои анам хел крошка када будам, ки аз барош парош ҳар хел хеле бурида майда накадам торта. барое ки бо крошка мепӯшонем, маҳкам мешава, маълум намешава ки мо торта бисёр набуридагием. ана торти калони бо лаззати, бо баракат барои шумо дӯстони азиз ҳатман тайёр кунем, пушаймон намешавен. торти мидови размерои майдашам дар канали ма ҳастай. кадоме ки мехоҳад даромада тамошо кунед. видеои ма да ҳама намуди пухтупазу ҳастай. торти наполеон, вупи пай, тамоми намуди торти ки шумо медонен, амин тортҳо ҳастай. даромада поён рафтаам бигирен. 3 сол меша ки ма ҳама намуди пухтупаза кардестам, партофтестам. бо влогҳои интересни ҳастай. влогҳо аз душанбе бисёр ҳастай. пеш мо дар душанбе будем. бо влогҳо аз қазоқистон ҳастай. влогҳо аз Ташкент ҳастай. куҷое ки мо рафтагем, влогҳои мо дар ҳамаи ҷо ҳастай. бо пухтупазош новинка пирожниҳои чанд намуд ҳастай. барое ки ман игапора гуфтам, савол бисёр мешава ки ин хел чизора пазен. чизое ки ҳастай дӯстони азиз, шумо ковен амҷа ёвен. бо ман ҳаракат мекунам ки бо ман ҳамун чизора бо рецептҳои нав барои шумо пазам. ман иншолло ҳамаи гуфтагӯи шуморо навишта мемонам. агар ки комментариёра ютуб удалӣ накуна, кадомеш ки ман дар хотирам ҳаст, навишта мемонам. иншолло тайёр мекунам, нишон метиҳам. ана миқашид бинен чӣ хел питаца када. и саҳарша ма шав тайёр када будам. саҳар буридамша, аз мобайн дута кардам торта. торт ки калон буд, ду хеле қисм да кардам, нишонтиям, гуфтам бинен чӣ хел пузирки кадаги. ами пузирки када боша, буфаҳмем ки мидови беҳад хушрӯ омадагиай коржош. ана мин намудай асосан. вай камтар сафедча омада буд, филтр қатӣ шуд. дӯстони азиз, рангаш сирхакай. иҷода бо камтар самбуса пухтам. бо листа дар ваяй духовка пухтестай. иша гирифтам, гуфтам нишон битиямтон. инам хай самбусаҳои саросима кардагиам да канал ҳастай. чанд намуд самбусаҳои туркӣ ва тоҷикӣ ва ҳама намуд самбусаҳо ҳастай. даромада касе мехоҳад тамошо кунен. хамираш орд, намак, оби ширгарм ва камтарак разрыхлителя. дӯстони азизи ма, тарзи тайёр намудани пироги зебра бо хоҳиши подписчикои ма барои шумо пешкаш кардестам. ба мо лозимай 250 миллиграмм шир, 300 грамм шакар, 3 дона тухм, 1 пиёла камтар равған, 150 миллиграмм меша равғанаш, 21 қошуқ орд, 1 пачка разрыхлитель, 1 пачка какао. орд бо қошуқи ами нормални орд гирифтагиай, пури бисёри бад не, мо байн миёна 21 қошуқ мерава. ба миксер мезанем. бе миксерам мешава. шумо метонем бо ҳамроҳи венчик тайёр кунен. шакара бо тухм ба венчик бизанен. ма корум ки тез шава гуфта ба миксер мекунам. шумо ба ҳазир бошен, ба венчик ҳам мешава.
муҳим нестае ки ба миксер боша. баъд равғана меандозем, шира меандозем, як бор дигам хел мекобем, тамом бисёр намекобем. баъд орд, разрыхлитель, какао ҳамаша ҳамроҳ мекунем. ду қисмда тақсим мекунем аввал. баъд як қисмаш да какао ҳамроҳ мекунем, як қисмаш сафед меиста. И пироги зебра, як қошуқ аз сафед, як қошуқ аз шоколадниш ҳамроҳ карда ороиш метиҳем. на он қадар қинай пироги осонакай пироги ки ҳами барои кӯдако, барои чойхӯрак, маҳсулотошам оддияй, дар хонаи ҳамамон ҳастай. тайёр кунед, ҳатман пушаймон намешавен. ба ҷои шир шумо метавонед ки кефир андозен, ҷуруғоти хонагӣ боша, фарқ надорад кефир боша, андозен. муҳим ами ё кефир боша ё шир боша. бисёриҳо мехоҳанд ки хеле ба шир тайёр кунанд. бо кефирам хуб мебиёяд, мулоимак мебиёяд, фарқ надорад. анам хел какаои туркия дӯстони азима мада беҳад маъқулай. сип сиёҳи хушрӯи шоколадне тиём намекунад. анамихе тайёр кардем. баъд 2 қошуқи дига шир меандозем ки ғавзи бад нашава. И какао камтар тезтар ғавзтарак мекунад, сустарак шава. анамихе размери 24, диаметри ҳами кольцо 24. такж да фольга мондам. анамихел як қошуқ аз шоколадни, як қошуқ сафед, ҳамихел боло ба боло мондаан мегирем. ҳатман тайёр кунед дӯстони азизима, пушаймон намешавед. градуси духовкара паст бимонен, ранги бисквита пухтан. дар ҳарорати 170 градус, 160 градус пасттар монен, мобаинда бимонен. ами 35 дақиқада мепаза, хуш шурӯъ мепаза ҳамаи ҷош. бо камтар ами бӯи пухтагӣ мебурояд, аллакай маълумае ки пухтагиай. ороишам хушрӯъ мешавад. баъд таъмаш мада маъқул шуд, ростига маъқул шуд, бо лаззат. ба апаҷонову хоҳарҳои азизам раҳмат мегӯям барои суханҳои нағз, барои дастгиритон, барое ки дилбардоритон. ҳазор раҳмати калон. худованд аз шумо розӣ боша. ҳамеша дастгирӣ кунен, беҳад суханҳои нағз менависен. миннатдорум. ҳар як сухани шумо ҷон дора барои мара. қадр мекунамтон, ҳаматона дӯст медорум, беҳад дӯст медорум. подписчикои менависанд ки апаҷон мо шуморо надидем, лекин дӯстон медорум. марам шуморо дӯст медорум, ҳаматона дӯст медорум. аллакай ман омӯхта шудагиам, каналам барои ма дуюм оила борияй. оилаи худмам ҷо дорад, ҷои бо каналмам ҳастай. ҳаматона дӯстони азизи ма хеле дӯст медорум, миннатдорум. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен. то наворҳои оянда саломат бошен. ҳамеша сиҳатию саломатитона орзумандам. یاد وطن میکنم، یاد وطن، یاد وطن میکنم. من غریبم، من مسافر، حسرت دیدار تو ای مادر من میکند دلگیر و دلگیر. حسرت دیدار تو ای مادر من میکند دلگیر و دلگیر.